20 август пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздиди корӣ аз нерӯгоҳи Роғун бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар обқабулкунаки асосӣ дар соҳили чапи нерӯгоҳ шинос шуданд. Обқабулкунаки асосӣ дар баландии 1172 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир мебошад. Иншоот бо паҳнои 430 ва баландии 470 метр ҳамчун яке аз сохторҳои муҳандисии мураккаб ва муҳими нерӯгоҳи Роғун бунёд мегардад. Вазифаи асосии обқабулкунаки асосӣ вобаста ба сатҳи оби обанбор аз се зина ворид намудани об ба нақбҳои обрасон ва таъмини интиқоли боэътимоди он ба агрегатҳо мебошад. ҳамзамон ин иншоот барои мустаҳкам нигоҳ доштани қабати кӯҳпора ва пешгирӣ намудани кӯчиши ҷинсҳои кӯҳӣ баъди пурра гардани обанбор аҳамияти баланд дорад. тибқи нақшаи сохтмонӣ айни замон мо дар соҳили чапи нерӯгоҳи бархоби Роғун дар нишебии обқабулкунакҳои доимии нерӯгоҳи бархоби Роғун кори фаъолият дорем. дар инҷо 6 та нақбҳои обгузар аст ва айни замон корҳои сохтмонӣ дар нақби обгузари рақами 3 ва рақами 4 рафта истодааст ва корҳои сохтмонӣ дар инҷо корҳои бетонхобунӣ 12000 метри мукааб анҷом шудааст ва бештар 2600 тонна корҳои арматурбандӣ ба анҷом расидааст. нақбҳои обгузар яке аз муҳимтарин нақбҳои сохтмони нерӯгоҳи бархоби Роғун ба шумор меравад. дар ҳолати обанбори нерӯгоҳи бархоби Роғун ба боло рафтан тариқи нақбҳои обгузар агрегатҳои нерӯгоҳи бархоби Роғун об таъмин карда мешавад. мо кормандон мутахассисон шабу рӯз талош варзида ҳастем ки баҳри расияни истеҳлоли энергетикӣ саҳми худро гузорем. тавре ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд дар ин мавзеъ то имрӯз корҳои кандани ҷинсҳои кӯҳӣ ва хокбардорӣ пурра ба анҷом расонида шуда корҳои анкергузорӣ ва бетонпошӣ дар марҳилаи ниҳоӣ қарор доранд. бояд гуфт ки аллакай барои таъмини устувории қабати кӯҳпора дар иншоот корҳои васеъи мустаҳкамкунӣ анҷом дода шудааст. низоми обрасонии нерӯгоҳ низ ба талаботи баланди муҳандисӣ мутобиқ карда мешавад. оби аз обанбор ба ҷониби агрегатҳо равонашаванда барои агрегатҳои рақамҳои 3 ва 4 аз баландии 1152 метр ва барои агрегатҳои рақамҳои 1, 2, 5 ва 6 аз баландии 1172 метр аз сатҳи бар ба нақбҳои обрасон ворид мегардад. баъдан об тавассути шахтаҳои амудии обрасон ба масофаи тақрибан 180-200 метр поён мефарояд ва ба чархҳои кории агрегатҳо ворид шуда онҳоро ба гардиш медарорад. яке аз самтҳои муҳими корҳои сохтмонӣ дар соли равон ба хобондани бетони конструктивӣ дар мавзеъ даромадгоҳи нақбҳои обрасони рақамҳои 3 ва 4 марбут мебошад. тӯли 17 сол мешавад ки дар ин нерӯгоҳ кор ва фаъолият мекунам. айни замон мо қарор дорем дар рӯбарӯи обқабулкунакҳои доимӣ агрегатҳои 3 ва 4 нерӯгоҳ. обқабулкунаки мазкур барои об доимӣ таъмин намудани агрегатҳои 3 ва 4 хизмат мерасонад. туннелҳои мазкур қутри 8 метр буда дарозии тӯли онҳо 221 метр мебошад. дар туннели мазкур корҳои бетонхобунии аввалина ки ба пуррагӣ анҷом шуданд, бетонхобунии конструктивӣ ки ба миқдори 30,000 метр мукааб буд, то айни замон 50% он ба анҷом расидааст ки ин 15000 метри мукаабро ташкил мекунад. мо муҳандисон ва кормандони нерӯгоҳ пайваста ғамхориҳои пешвои маззаи миллатро эҳсос менамоем ва ваъда медиҳем ки сари вақт корҳои пешбинишударо бо сифати баланд ба анҷом мерасонем. то 1 августи соли 2026 дар ин қида 10367 метри мукааб бетон хобонида шудааст. ҷараёни бо суръати корҳои сохтмонӣ дар обқабулкунаки асосӣ бозгӯи сатҳи баланди корҳои муҳандисию техникӣ ва истифодаи имкониятҳои муосири сохтмонӣ дар бунёди ин иншооти азими аср мебошад. раҳмат мегем ба пешвои миллат ки ҳамин нерӯгоҳи бархоби Роғун ҳастааст ки мо кавшергаро бачаҳои ҷавон кор мекунем. маоши хуб, шарти шароитмон хуб, кор мекунем дар давлати хидмат. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо корҳои сохтмонӣ дар иншооти обқабулкунаки асосӣ ба коргарон дастур доданд ки барои сари вақт ва босифат ба анҷом расонидани марҳилаҳои пешбинишуда тадбирҳои зарурӣ амалӣ намоянд. ёдовар мешавем ки зимни сафари корӣ дар нерӯгоҳи Роғун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода, дигар масъулини ҳукуматӣ ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд.